рӯзе хар дохили чоҳ меафтад. чоҳ об доду фиғон мекунад. соҳибаш мебиёд, мебинад ки хар дохили чоҳ афтодааст. қайб дигар гирифта намешавад ӯро. баъд фикр мекунад, мегӯяд ки ман ҳам мақсад доштам ки аз ҳамин хар чӣ гуна халос шавам. хар пир шуд, як хари ҷавон бояд бигирам ва чоҳ ҳам об намебаровард. фикр доштам ки кай бошад ӯро маҳкам кунам, то зараре ба касе нарасонад. хай ду тир як нишона мегӯяд, на нисфаш маҳкам шуд. ҳамсояро фарёд мекунад, даъват мекунад. ҳама бо ҳамун белу калан хок пур мекунад. хар доду фиғон мекунад. аммо ҳар боре ки хок гурдаи хар мезанад, ӯ таконда таги пок карда як муддат садои хар намебарояд. ҳайрон мешавад, мебинад ки хар баромадааст. ҳамун хокҳоро таги пок карда баромадааст. гумон мекунам ки фаҳмидед ман чӣ гуфтанӣ будам. боқӣ худоҳофиз. таронаи моро ҳамеша бихоҳ